бемории сил чист? сил беморие мебошад ки барангезандаи он микробактерияи организмҳои хурди ба чашм ноаён мебошад, вале бемории сил табобатшаванда аст. бемории сил тавассути ҳаво аз шахси бемор ба шахси солим ҳангоми сулфа, атса задан, дод задан, туф кардан, суруд хондан мегузарад. танҳо шахси гирифтори сили шуш метавонад хавфи ба дигарон сирояткунӣ дошта бошад. сил тавассути генҳо намегузарад, барои ҳамин бемории сил ирсӣ нест. вақте ки бактерияи сил дар шуш ҷойгир мешавад ва дар он ҷо инкишоф меёбад, онро бемории сили шушӣ меноманд. бемории сил ба ғайр аз мӯи сару дандону нохун дар тамоми узви бадани инсон низ метавонад инкишоф ёбад, ки инро сили ғайришушӣ меноманд. сили ғайришушӣ бештар дар пардаи майнаи сар, сутунмуҳра ва устухон пайдо мешавад. сироятшавӣ аз бемории сил танҳо бо каме нафас кашидани ҳавои олудаи микробактерияи сил, ки одами бемор онро олуда мекунад, метавон сироят ва бемор шуд. одатан системаи масъунияти бадани инсон метавонад бар зидди микробактерия мубориза барад. инро сирояти ниҳонии бемории сил меноманд. одамони дорои сили ниҳонӣ бемор нестанд ва микробактерия паҳн намекунанд. беморшавӣ аз сил баъзан вақт системаи масъунияти бадани инсон наметавонад бар зидди бактерия мубориза барад. масалан, аз ҳисоби ягон бемории дигар заиф мешавад. баъдан бактерияе ки хоб аст метавонад бедор шуда афзоиш кунад, ки боиси сар задани бемории сил мегардад. бемории сили ҳассос ба доруҳои асосии зидди силӣ ҳассосият доранд. агар шахс аз бактерияи сири пурра ҳассос сироят ёфта бошад, ин маънои онро дорад, ки ҳамаи доруҳои зидди силӣ таъсирнок хоҳанд буд то даме ки доруҳо дуруст истифода шаванд. шакли мутобиқ гаштаи сил ин шакли бемории силест, ки барангезандаи он бактерияе мебошад, ки ба камаш ба як доруи қаторӣ якуми зидди силӣ, махсусан рифампитсин мутобиқ гаштааст. бемории сил бо роҳи зерин намегузарад: тавассути обу хӯрок ва косаву табақ, ё тавассути тамоси пӯстӣ монанди дастфишорӣ, ё бо истифода аз як курсии ташноб, тавассути либос, ҳангоми ба оғош гирифтани шахси мубталои бемории сил. агар зани ҳомила бемории сил дошта бошад, ҳатман кӯдаки ӯ солим таваллуд мешавад ва агар модар табобати силро нагирад, метавонад ҳангоми ширдиҳӣ, ки бо кӯдак дар тамоси наздик қарор мегирад, бемории силро ба тифли худ гузаронад. бемории сил ба воситаи шири сина гузашта наметавонад. бинобар ин модар метавонад ба кӯдакаш шир диҳад, аммо дар вақти шир макондан ҳатман бояд ниқоб бошад. аломат ва нишонаҳои бемории сил. шахсе ки сулфаи аз 2 то 3 ҳафта ё зиёда аз ин дорад, метавонад бемории сил дошта бошад. дигар нишона ва ё аломатҳо инҳо мебошанд: дарди қафаси сина, сулфаи балғамдор, нафастангӣ, сулфаи хундор, камшавии иштиҳо, камшавии вазни бадан, харобшавӣ, бемадорӣ ва мондашавӣ, таби бегоҳи рӯзӣ, арақкунӣ шабона, пайдо шудани варам дар ғадудҳои гардан, зери бағал ва ё дар қадкашак. бемории сили кӯдакон ва бемории сили калонсолон ҳамон як бактерия аст, ки ба кӯдакон ва калонсолон таъсир мекунад, аммо нишонаҳои беморӣ фарқ карда метавонанд ва онҳо дар кӯдакон он қадар аён нестанд. барои муайян кардани бемории сил, санҷишҳои микроскопии молиши балғам ва дигар санҷишҳои зарурӣ низ муҳим аст. масалан, рентгени қафаси сина. санҷиши сироятшавӣ аз силро дар одам тавассути санҷиши туберкулин дар зери пӯст муайян мекунанд. табобати сил. танҳо бо истифодаи доруҳои зидди силӣ шахс метавонад шифо ёбад. доруҳоро ҳамон тавре ки духтур гуфтааст, дар давраи табобат пурра гирифтан лозим аст. агар табобати бемории сил пурра гирифта шавад, пас сил табобатшаванда аст. дар аксар ҳолат баъди 2 то 3 ҳафтаи табобати бемории сил, микробактерия дигар ба дигарон намегузарад. дар раванди табобат хӯрдани ғизои солим ҳатмист.
раванди табобат тӯлонист ва муддати дароз хӯрдани дороҳои зидди силӣ душвор аст. бинобар ин шахсони гирифтори бемории сил дар рафти табобат бештар ба назорат, дастгирӣ ва дилбардории аъзои оила ва дӯстону наздикон ниёз доранд, зеро чунин муносибат барои муваффақона шифо ёфтани бемор кӯмак мекунад. агар ташхис нишон диҳад ки яке аз аъзои оила гирифтори бемории сил аст, ҳамаи аъзои оила бояд барои ташхис ба муассисаи тиббӣ раванд. ҳар нафаре ки дар оила ва ё дар маҳалла нишонаҳои бемории силро дошта бошанд, онҳоро рӯҳбаланд бояд кард, то аз санҷиши духтур гузаранд. барои пешгирии сироят ҳангоми атса ё сулфа задан даҳону биниро бояд бо оринҷ пӯшонед. баъди истифодаи рӯймолча ҳангоми сулфа ва атса задан онро ба партовгоҳ бояд партофт. дару тирезаҳои хонаро мунтазам бояд кушода монд, то ки боду ҳавои он тоза шавад. ваксинае ки бо номи БСЖ мавҷуд аст, барои бемории сил мебошад. дар кишварҳое ки бемории сил зиёд аст, ин ваксина маъмулан ба навзодон гузаронида мешавад. бинобар ин ҳатман кӯдаконро дар таваллудхона ваксинаи БСЖ гузаронидан лозим аст. ҳарчанд ин ваксина 100% муҳофизат намекунад. гурӯҳҳои махсуси одамон зери хатари гирифторшавӣ ба бемории силанд. масалан, ба ин гурӯҳи одамон занони ҳомиладор, кӯдакон, калонсолон, кормандони тиб, шахсони дорои бемориҳои ҳамрадиф, майзадагон, нашъамандон ва муҳоҷирон дохил мешаванд. вале бояд донист ки ҳама метавонад ба бемории сил гирифтор шавад. бемории сил табобатшаванда аст. агар нишона ва ё аломатҳои силро доред, аз санҷиш гузаред. сил табобатшаванда буда, ташхис ва табобати он дар Тоҷикистон ройгон аст.